Ассалому алейкум бардаро подписчикои канали Тог мошино ҳама каса созен хубен зинда сарбаланд бошен кадоме дромадесен ягум лайкора бизанед кадоме меҳмонесен бидуни подписатсия кунед зангулачаи канал дастемоне ки ҳар як навори мо шумо хабардор шавед. Бардаро насиб боша мошинбозори шаҳри Душанбеда ирӯз 3 октябра яъне шанбе яку мошини камтарак дромадаги насиб боша пага якшанбе пага бо миёем бардаро мошино ҳар як шаҳр ноё миёям медроям мошин бисёртар мекунем старатса мекунем ки мошини арзон ва нархи дастас мепартоем тамошо кунем. Шумо фақат чикор кунед комментарияда бинависед чи намуди мошин мақбулатон пага насиб боша миёем сёмка мекунем барзами фақат лайкора бизанед подписатсия кунед зангулачаи канала дастемонед. ҳазор рамат ба диққататон зинда ва сарбаланд бошен рафтем навори мошинбозора то охира тамошо мекунем. Марамат бардаро боз як мерседеси навбати мерседес 191 кузови тоза бардаро соз боша хайми охирон сол мешан ё 1999 сол охирон випускай бардаро тана шак краска талаб нест хай мошин моика кардаги нест мошин читана хубиш дача ки комплектацияша зур кардаган мотори ди сечка задаган ду гуруштела хела расход кардаган бардаро нархи дастрас. Марамат як ҳолати салон шумо мебинем бардаро марамат ҳолати салон то потолокош ҳамаш заводскои хичай бардаро хулас коробка боша механик 4 дар электро на сер дора лакировка дар нархи дастрас мотори ди сечка бардаро нарх боша бардаро 29000 сомон боз муомила меша рақамо яка зер навода занг занед дар алоқа буроед. Марамат бардаро BMW E60 қош бардаро стили зур бардаро ин пакет га ангело шабине чӣ зур гирон шудаги фаракош чанд қа таъинировка дора ака то охири сола таъинировка уҷа дошта бардаро марамат 26 январда буд мешуда бардаро марамат як идеча музе нархи дастрас бардаро видеоро бо диққат тамошо кунед нагзаронед. Марамат ҳолати қафош бамперои қафошам ин пакети буда бардаро я спойлериш мепартони хушрӯ мешавад не ки нархи арзанда ва дастрас бардаро дарои қафо электропакет марамат салон кожни салонай бардаро чухол кашдагинай булош панорама нест ва клёнкаи чи 4 дар электро ду тарафа мулти то рулошам мебинем де бардаро коробкаш автомат гуфтем бардаро блокировка дар биё капочак шо монитор калом дай бардаро хулас як ҳолати моторшам бибинем рақамо якара зери намода мебинем занг занед дар тамос бурен я биё мотор 2.5 бардаро марамат ҳолати фартукипаш 2.9 ё 2.9 бардаро нарх боша бардаро 59000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 4 марамат рақамо зери намода занг занед дар тамос бурен. Марамат бардаро бисёри мардум Opel Astra 2003 мотори инжектор мекуфтанд на марҳамат бардаро тана шак краска талаб не дискачои selection нархи дастрас 2003 роз медонем бардаро тай 70000 боло меган не ки бардари ма 70000 дазе поён нархи дастрас марамат ҳолати қафош хулас бардаро мошинча тоза яка таъриф кардан оз як мебинем ба шоҳиди ихтон марамат атсекои қафо стойкои ланҷроно ҳамаш тоза бардаро марамат бензини холиб дай бардаро декшам нозада марамат ҳолати тараф дарои қафо рӯшнои салон боша 2003 тоза потолокш тоза ду дар пеш электро бардаро ду тарафа мултирул коробкаш боша механик кондитсионердор дай бардаро мониторчаше бинем айтафони мониторчадор марамат бардаро абиё мотори 1.6 инжектор бардаро яъне 4 фарсонка стойкои ланҷроно ама ҷошда чашко варид нест мошин хай тоза нарх боша бардаро чанд сум партоем ака я нархи дастрас 67000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 909 07 86 марамат рақамо зери намода занг занед алоқада буроед. Марамат бардаро Hyundai Avante варианти беҳтарин гарени тоза гарени зур 2009 сол нархи дастрас бардаро биён айпеш савдо кунем мақсад састаи мошин гарени тоза ба таърифа ҳаст диска калон дискачои 16 4 балон нав яглай хилав тана шиша краска талаб нест бардаро марамат як гирди чарх мезанем марамат ҳолати тараф бамперои қафо датчик партронка биё багаж шабкишо ака марамат як ҳолати багаж мебинем бардаро бамперои қафо датчик партронка бисёр ами авантюра медонед хитон ки дегошон задагӣ меояд дегошон кафидагӣ меояд ёки мақсад қафо задни вид камера дошта марамат атсекои қафош
Қафош нозада то шторкош будай бардоро. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Нигоҳ кунед бардоро лаганаш ҳамаш ҷош да заводскои худаш бардоро. Десе на марҳамат тағурош кафидаги умане запаска дамкрат балони кунуш ҳамашиш ҷош да. Марҳамат ҳолати ин тараф як ҳолати салон шунед дар қафо электропакет салон кожни салон бардо. Бо бардаро падгаловник дора, падгаловник дораш худаш якачин мешава. Хулас 4 дар электро, блокировка дар, боковой қачак, ду тарафа мултирул, коробкаш автомат бо люк дошта бардор, ранги стили X вория. Обогрев сидени дошта бардор, климат контрол, кондиционеруш кор мекунад, чи навороти ки дора бардоро кор мекунад. Марам як ҳолати моторш мебинем, бё капочак шока. Лекин на самом деле машини зур комплектацияшон ҳама ҷиҳата. Абё мотор 1.6 донс, марҳамат ҳолати фартуки пеш. Марҳамат атсекои пешиш нозада бардаро. Хулас, нақш боша бардаро 85000 сомон, боз муомила мешава. Бё рақамота бугака. 909 07 86 86 марҳамат рақамо зер навода занг зани алоқа дабрӣ. Марҳамат бардаро боз як сечкачаи абёни комплектация элеганс автомат бардаро. Видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед. Номеро падарка. Таъриф коҷато чанд қаяка? 5 моҳи дига ҳа. Сол чанд ака? 98 сол бардаро. Марҳамат ҳолати қафо. Мошин хай састаяниш зури бадай бардаро. Қимат ҳам боша беҳимат азад вид камера. Марҳамат атсекои қафо. Датчик партроника дора қафош, ака мега пато партроникош кор мекунад самбуфер чой сос. Марҳамат ҳолати тағура кузуфи мошин тозаи бардаро дидесен. Мақсад пусидаги кафидаги надора, ака шуштаги нест, просто хай чашкошам тозаи. Марҳамат ҳолати қафош. Як ҳолати салончашам мебинем бардаро. Марҳамат дар рои қафо электропакет мебесам, салонш гарени зиндаи бардаро, потолокш тоза. Марҳамат ҳолати абшивкои пеш, круиз контрол, автопилот, коробкаш боша автомат, 4 дар электро, задни шторка дошта бардаро. Регулировка бакой то шторкош кор мекунад, асер дошта, блокировка дар, климат контрол, монитори, монитор мегум магнитофони, оригинал поликой, эвакорики хушрӯ. Бё капо чойкака. Марҳамат бардоро абъём мотор 2.4 6 цилиндра. Марҳамат ҳолати фартуки пеш то пластмассои заводскоиш ҷошда бардаро. Чашкои пешам варид надошта. Хулас нақш боша бардаро 88000 сомон, боз муомила мешава. Бё рақамо табугака 902 17 49 49. Марҳамат рақамо зери навода занг зани алоқа дабрӯй. Марҳамат бардаро ҷон боз як Corolla 3 навбатӣ бардаро. Хулас нархи дастрас соҷ 2011 бардоро. Хеле худиш соҳиби ин мошин 85-88 гуфта ҳисаб не ки мо арзон сиёмка кардем, уговорич кардем бардаро. 80000 поён. Таъриф коҷато шанқа яка? Хулас ямои дига ҳуҷҷат таърифкош мода не ки нархи арзон бардаро. Стопои қафош эскаги задагия бардаро. Марҳамат ҳолати қафош. Як ҳолати салонш мебинем. Дар қафо электропакет, марҳамат ҳолати салон, салон лата салон, потолок тоза, чиқонои хушрӯ кашдаги бардаро. 4 дар электро, блокировка дар, баъзеш ду тарафа мултирул мешава, баъзеш намешава, коробкаш боша автомат, комплектация сборкаи Дубай бардаро. Бё капочак шоака. Марҳамат як ҳолати мотор мебинем. Абё мотор 1.8 дуал бардаро. Марҳамат ҳолати фартуки пеш. Хай дубайё тоза мешаванд бардаро, ба ин хотири камтар харидшон сустара кард. Мотор коробкаш тоза яка? Мотор коробкаш 100%. Нақш боша бардаро 79000 сомон, боз муомила мешава. Рақамо табугака 905 33 76 78. Марҳамат рақамо зери навода занг зани алоқа дабрем, WhatsApp ҳам дошта.